Assalomu alaykum, hurmatli ahli Samarqand. Hozir men yoqda murojaatga borumsam, ki xona migrat, ki xona mufrishat, ki arenda ba migrat-ku, maytu dokumentalni agentство ба рафта, дани шаҳр ба агентство мӯл, дани агентство дани мен офисаш ба даромада, кабинеташ ба даромада, чах-чах када, ман ба хона дакор, харидани ман аренда ба китани ман, аренда ба додани ман фурӯхтани ман гуфта, мен хел офис ба омада, ҷош аниқ, офисаш аниқ будаги одамо ба обращаться кадан дар кор. Ҳозир гапаш ҷудоям мӯлсаст, кӯчаба ҷудоям мӯл одамоя дисе ман хона мехарам гуфта, ёки хона аренда ба мигирам гуфта, аккӯча офисаш аниқ нест, ҳеҷ чеш аниқ нест, номери телефонаш аниқ нест, адресаш аниқ нест, дасти вай бас $100 пул додаги, $200 пул додаги хона мигирам гуфта. Вай одамо бечоро офис кофта гаштааст. Фалонча мишнастонми, фалонча мишнастонми гуфта. Аз барам шумо хона мигиредми, аренда ба мигиредми, мехаредми, ман хел документальный ҷоба обращаться кардитона мехоҳам. Ҳамотона наздам аҳли Самарқандо худа шустри шумон, лекин бо алонда шуаготона намехоҳам. Ҳамотона наздам.